Зиндагии Зулфиятра дар Тоҷикистон. А? Чо кардӣ? Този хуби? Ва, хонаи наму бора. Чо мекунӣ инҷа? Кор дорем ки охрана мекунем. Ина арбуз, тарбуз, гандон. Бизнесмен. Гандон не, гандум. Гандим, тахта коридем. Пахта, тахта не. Э, майли, фарқиш чӣ? Кориди, кориди, рафтем хона? Не, ма биз диза мехапам, а пашам. Чӣ медозам дар иҷа дыз додата? Гови ти арбуз, тарбуз, ина гандон, тахта. Гандум, гандон не, тахта не, пахта. Э, фарқиш чӣ, давуса? Э, та аввал забона ёд гир, ман да ту об овардам. Рама, прогуша. Худо бигирад Зулфия. Э, Зулфия, ман ғутакзада ба пеш турамам. Чо кес дежа? Хаб дод назан. Хона о сурати чӣ хеҷа омада? Бо ҳам бизи гӯсфандот хати, а? Пулай маку? Кадом пул? Урӯз дод ба Э, гум ша, пул мил. Надорам ма пул, девона. Вай, пул пули банк буд, гов. Кадом банк, гов, ма бизнесменам. Барои бизнес ма ай банк қарз гирифта будам. Бояд бо ҳам сура бутум. Хаб ки 2 сол ждать дорӣ. Давай. Сол ждать дорӣ, охи. Он чорта гӯсфанд дорам. Шаш тага гов там дидам ма. О, хаб ки всё тамом. Тага гов гӯсфандо та бигӣ пеши банк. Не. На омадӣ, ба худо депорт. Намерам. Гум ша, гов, 2 сол ждать дорӣ. Накун. И замин, замини ма. Замини ти нест. Ман аренда гирифтамаш. Ай сар то бига ҳамиро ҳамаша бичи. Кодникаш кад мехарам та. Ту, девона ти? Не. Ох, ти намедони и чие даже. Тахта. Тахта. Именно тахтаҳо. Биё хай дига. Тахта, ба худо, я сол я миллион кор мекунӣ. Майлиш, майлиш, майлиш. Фоидаш тақсим. Ду тақсим. Не. Ма девона нестам, ба худо, гов. Ма бизнес дорам, ма гов дорам, ма ишак дорам, ма хар дорам. Ма медонам ту чӣ дорӣ, чӣ надорӣ. Тамом, чӣ мегӯӣ? Охи, ҳамин мардум я зан мегира ку, амро хар бори кор мефармояд. На клубник, на пул, на чӣ. Ти да фарқиш чӣ? Охи, агар клубника худаш нашинона, ҳеҷ ҷо намехӯра ура. Барои ман тра шанс зур додистам. На патент дорӣ, на регистрация дорӣ, на хона дорӣ, на ягон документ, на ту кантуш, ту девонаи. Агар ман набошам, тура психушка мебарам. Психушка. Ин дом мерим, ба худо, ти мери ин дом. Тамом, ин домон мебарам. Рафтем, тай тай. Не? Рафтем. Диди? Беззур шудам аями зиндагиам. Зулфиятра я умр дадри замина ранги гов да бари алаф мегарда. Э, басай. Гов, девона. Ина, ай май ай. Ай, эй, шоли, ай. Зимистон скоро, гов, зимистон. Ина, диди? Шир бринҷ тайёрай. Гарма, зурибат, заибат, мефурӯшам. Хныкай, зимистон. Ширбиринҷ тайёрай. Гарма, заибата. Дар сари замин. Ма? Трасса, дорога, кафе, школа, садик. Биё, ман да я ресторан кушом, аҳам дири замин. Буро. Ресторан не. Ина. Има мерам, я зани дига мегирам. Има подавон. Зани дига. Зулфия, Зулфия меган, Зулфия мо бизнесмена. О, ма бизнесмена. Ма 17 Pro Max дар кор неста. Ина. 17 Pro Max. 8 та бақай дони дора. Унҷа 18 тага гови зотӣ дора. Ай, ма го, го. Ҳамаш майла. Туда патент отмена. Приложение Маша скачать кун. Мо дар Россия Амина скачать мекунем, ту дар Тоҷикистон Маша скачать. Ина Маша, ина. Диди? Хов дорам Маша. Маша хов дора, ту депорт мекуна, ин қадар Ина не. Девона, кадом депорт? Ма бизнесменам. Ма бизнес дорам, ба худо. Ина гусмай ма. Ма да меона бизнес. Вон, ина, иди. Это мы с тобой идем. Гувота нишонте. Салом, шумо дар бораи корти Тинкоф маълумот доред? Агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. Интиқол додан то 20 000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. Интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинкоф бефоиз. Кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. Интихоби мо корти Тинкоф. Барои дархост